дуруд дӯстони азиз, имрӯз аз холаи Гулизор, деҳаи Шоразм, ноҳияи Ваҳдат барои мо гулманту омадааст. Барои ин гулманту карам, фарш ва пиёз лозим аст. Ҳамаи ин гуфтагиҳоро реза мекунем, зира медозем, намак. Сипас аз як дона тухм, орд, намак мо завола мегирем. Заволаро бо чунин тарз тунук кардан лозим аст. Нигоҳ кунед. ҳамаи занҳои тоҷик завола гирифта метавонед, вале тарзи гулмантуро ҳар кас наметавонад. Холаи Гулизор анайхе мебра, анайхе гул мекунаша. Нигоҳ кунед, аввал ранги вареники ки мепечонӣ, баъд анахмехе мешава гулманту. Шумо метавонед ки гулмантуро дар тӯйҳо, дар маъракаҳо, дар вақти меҳмон омадан тайёр кунед, умуман барои хонавода. Нигоҳ кунед, бо чунин тарз гулманту, яъне розочка, гули садбарг барои мо омода карданд. гулмантуи мо пухт, бисёр бамазза барои ифтор. дӯстони азиз, шумо тарзи печонданашро ёд гиред. ай карам шумо метавонед бо ҳамроҳи фарш ё карами тоқа манту кунед. Саломат бошед холаи Гулизор. худованд нигаҳбонатон.